рӯзи гузашта 20 июл натиҷаи имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2023 эълон карда шуд, хабар медиҳад Амид Ховар бо истинод ба маркази матбуоти Маркази миллии тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба иттилои марказ маълумоти муфассал дар бораи натиҷаи имтиҳонсупории ҳар довталаб дар кабинети инфиродиаш ҷойгир шуда, инчунин ба телефони мобилии ҳар довталаб, ки рақами он дар варақаи ба қайдгирияш дар майдони телефони мобилӣ сабт гардидааст, паёмак яъне СМС-и ройгон бо маълумоти мухтасар фиристода шудааст. Маълумоти муфассал дар бораи натиҷаи дар имтиҳонҳо ба даст овардаи ҳар довталаб бо нишон додани хол, балл, балли имтиёзӣ, балли коэффициент ва маълумот дар бораи соҳиб шудан ё нашудани довталаб бо холҳои гузариш аз субтести қисми дахлдор А ё Б, қисмҳои В ё Г, инчунин роҳ ёфтан ё наёфтани ӯ ба озмуни тақсимот дар кабинети инфиродиаш гузошта шудаанд. Агар дар бахши натиҷаи имтиҳонҳои кабинети инфиродии довталаб матни шумо барои иштирок дар озмуни тақсимот, ки 25 июл доир мегардад, роҳ ёфтед, дарҷ гардида бошад, пас довталаб ба озмуни тақсимот ба муассисаҳои таълимӣ аз рӯи комбинатсияҳои ихтисосҳои интихоб кардааш роҳ ёфтааст. Комёб шудан ё нашудани довталабӣ ба озмун роҳ ёфта аз рӯи ҳар як комбинатсияи ихтисосҳои интихоб кардааш танҳо пас аз озмуни тақсимот, ки 25 июл баргузор мегардад, маълум мешавад. Ёдовар мешавем, ки мувофиқи тартиби муқарраргардидаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар довталаб ҳуқуқи додани аризаи апеллясионӣ дар бораи норозӣ будан аз холҳои ба имтиҳони ӯ гузошта дода шудааст.